Бахшида ба ҷашни Наврӯз, консулхонаи Русия дар шаҳри Хуҷанд бо ҳамкории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ин шаҳр дар боғи Ғалаба аксияи ниҳолшинонӣ баргузор намуданд. Дар боғи мазкур ҳайкали Ленин қомат афрӯхтааст. Инчунин дар он ҷо барои абадӣ гардонидани номи иштирокчиёни Ҷанги Бузурги Ватанӣ ва Ҷанги Афғон ё ба истилоҳ интернатсионалистон нимпайкараву аксҳои онҳо гузошта шудааст. Вот благодаря нашим дедам, мы сегодня живем в этом мирном, прекрасном мире. Огромное им спасибо. Также, вот, пользуясь случаем, я хочу всех жителей Согдийской области и Таджикистана поздравить с наступающим завтра Наврузом. Пожелать им добра, мира, процветания и, самое главное, здоровья. Бо иштироки раиси шаҳри Хуҷанд ва консули генералии Русия дар шаҳри Хуҷанд дар боғи Ғалаба 50 дона дарахти сосна шинонида шуд. Барои мутобиқ гардонидани ин ниҳол ду нафар мутахассисон аз Ҷумҳурии Русия ҷалб шуданд, ки ба онҳо волонтёрон ва довталабоне, ки дар оянда ба донишгоҳҳои Русия хондан мехоҳанд, кӯмак карданд. Я считаю, что каждый год можно приходить и фотографироваться уже с этими деревьями. И теперь у меня по-настоящему в жизни есть такое событие, как посадил дерево, да? Нужно настоящему человеку, да, вырастить сына, там, посадить дерево, построить дом. Вот с дерева я уже начал, это прекрасно. Дар шаҳри Хуҷанд намояндагии Марказии илм ва фарҳангии Русия соли 2017 ба кори худ оғоз намуда буд, ки барои ҳамкориҳои ҷавонони Тоҷикистону Русия роҳи наверо боз кардааст. Гузориши Раҳмони Сидиқзод ва Нодири Насимзод, Паёми рӯз.